майдончаи варзишӣ дар масоҳати 801 бунёд шуда он барои ташкил ва гузарондани мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ мутобиқ мебошад. дар ин майдончаи муосир ҷавонону наврасони маҳаллаҳои шаҳрии шаҳри Турсунзода метавонанд ҳамарӯза ба бозиҳои гуногун машғул шаванд. новобаста аз он ки вазъи боду ҳаво дар шаҳр чӣ гуна аст, дар майдончаи навбунёд имкони машғул шудан ба варзиш мавҷуд мебошад, зеро майдонча болопӯшида буда атрофи он бо панҷара ва матои махсус иҳота карда шудааст. ман хушҳол аз он ҳастам ки дар шаҳри Турсунзода майдончаҳои варзишӣ бисёр шуда истоданд ва завқи ҷавонон низ зиёд мегарданд аз ин майдончаҳо. намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ зимни ба истифода додани ин майдонча қайд намуданд ки барои рушди варзиш, солимии наслҳои имрӯзу фардо ҳукумати кишвар бо шарикони наздикаш пайваста шароиту имконатҳоро фароҳам меорад. майдончаи варзишӣ аз тарафи соҳибкор Баҳром Юсупов сохта шудааст. барои анҷоми корҳои сохтмонӣ ва насби таҷҳизоти зарурӣ беш аз 60 000 сомонӣ масраф шудааст. тасмим гирифтем ки як майдончаи варзишӣ ба истифода диҳем. ин майдончае ки мо сохтем дар зимистон гирд атрофи махкам мешавад, дар тобистон кушода мешавад. бояд гуфт ки барои бунёди иншооти варзишӣ дар ин мавзеъ 25 садяк замин ҷудо гардидааст ва дастандаркорон нақша доранд дар боқимонда замин макон барои фароғати кӯдакон бунёд кунанд. мақсади сохта ба истифода додани чунин майдончаҳои варзишӣ дар мамлакат ин мустаҳкам намудани дӯстӣ байни варзишгарон, тарбияи ҷавонон дар рӯйаи ватанпарастӣ, ватандӯстӣ, садоқат ба ватан, баланд бардоштани маҳорати касбии варзишгарон ва тарғиби тарзи ҳаёти солим мебошад.